یعنی نرخی معینی доимии ягона аст ин вобастагӣ. раиси оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии тоҷикистон хабар дод, ки парвозҳо ба Русия дубора дар сатҳи давраи пеш аз ковидӣ барқарор шуданд. ҳоло миёни ду кишвар ҳафтае 120 парвоз сурат мегирад, вале раҳбари оҷонсӣ нагуфт, ки нархи билет барои ин парвозҳо ба сатҳи пешина баргашт ё не. танҳо зикр намуд, ки нархи парвоз набояд боло равад. агентии авиатсияи гражданӣ ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар самти танзим ва назорати фаъолияти авиатсияи гражданӣ оид ба афзоиши беасоси нарх зид аст. чораҳои дахлдорро меандешад. хабар доред аллакай. мо нисбати ин масъала ҳатман танзим мекунем, ки нарх на зиёда аз доираи арзиши аслӣ ва он фоизи муайяне ки ҳамчун фоида онҳо мегиранд, аз ин бояд афзоиш дода нашавад. дар ҳоле ки намояндагони оҷонсии ҳимояи ҳуқуқи муштариёнро аз вазифаҳои асосии худ меҳисобанд, хоҳишмандони парвоз аз гаронии нархи чиптаҳо нигаронӣ доранд. خیلی چیکار میکنی دیگه همون پرسیداسی همه 6.5 همین خیلی همین میر گیرن بلیتشون خیلی رفتن میگیرن دیگه چیکار میکنن قیمت نیست که گرفتاسی هم دیگه روز تا روز قیمت کراسی هم بود. сокинон мегӯянд пеши роҳи зуд қимат шудани чипта бояд гирифта шавад, зеро нархи он ба даромаде ки онҳо доранд мувофиқ нест. боздиди мо аз нуқтаҳои чиптафурӯшӣ нишон дод, ки нархи чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия то 6000 сомонӣ аст. Икром Субонзода, раиси оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ рӯзи 10 феврал мушаххасан нагуфт, ки арзиши чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия бояд чӣ қадар бошад. ин дар ҳолест, ки идораи оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон соли гузашта эълон карда буд, ки нархи чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия набояд аз $500 боло бошад. рӯзи 10 феврал дар нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ҳарчанд нархи билети ҳавопаймоӣ расман то 6000 сомонӣ нишон дода шуд, ҳамсуҳбатони мо мегуфтанд, ки онро бо нархи аз ин бештар дастрас мекунанд. ҳафтаи гузашта масъулони хадамоти зидди инҳисорӣ гуфта буданд, ки нархи билетро аз Тоҷикистон ба Русия ширкатҳои ҳавопаймоӣ таъин мекунанд ва ин ниҳод барои танзими арзиши он дасткӯтоҳ аст. шикоятҳо аз гарон будани нархи билети ҳавопаймо аз Тоҷикистон ба Русия чанд сол аст, ки садо медиҳад. ин масири ҳаракати садҳо ҳазор муҳоҷири корист, ки даромадашон оилаҳо ва иқтисод дар Тоҷикистонро таъмини молӣ мекунад.